ҷавонмарду ҷавонмардӣ биомӯз, зи мардони ҷаҳон мардӣ биомӯз. Ман Сунатуллои Нажмуддин аз шаҳри Леваканд. Мо аз тарафи комиссарияти шаҳри Леваканд бо дастгирии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин мактаби муттаҳидаи техникии вилояти Хатлон дохил шуда ва дар ин ҷо бо дарсҳои назарияву амалӣ мо хонда истодаем. Айни ҳол ва мо дар дарсҳои назария ба рондани техникаҳои яъне ки калонҳаҷм, Урал, КамАЗ, ЗИЛ ва дигар техникаҳо яъне ки ронда истодаем ва мо баъди хатми ин курси кӯтоҳмуддати мактаби муттаҳидаи техникии вилояти Хатлон хоҳиш дорем ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати ҳарбӣ худро адо намоем ва ба ҷавонҳое ки ба синни даъватӣ расидаанд мо гуфтанӣ ҳастем ки онҳо омада дар ин курси кӯтоҳмуддати ронандагӣ хонда соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ гашта ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда хизмати ҳарбии худро адо намоем ва хизмат ба ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон қарз ва фарз ҳимояи ватандӯстӣ ҳар як хештан мебошад. Мо ҷавонони соҳибистиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин давраи осуда ва осоишта мо хатми муассисаи давлатӣ яъне ки донишгоҳро хатм карда ва дар вақти хатми донишгоҳи мо таҳсил донишгоҳи мо ягон нотинҷиҳо набуд, амн осоиштагӣ яъне ки ҳама хуб буд ва имрӯз расидааст вақте ки мо бояд рафта дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат ва тинҷии амнияти осоиштаи мамлакатро яъне ки ба ҷо биёрем ва боқимонда насли наврас ба хондан ва таҳсили илм яъне ки фарорас бошанд.